имрӯз дар факултети журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон вохӯрии ҳайати эҷодии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон бо устодону донишҷӯёни факултети мазкур доир гардид. Дар мулоқот Бахтиёр Қутбиддинов, декани факултети журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон, Қироншоҳ Шарифзода, устоди факултети журналистика, Шодихони Назар, сармуҳаррири рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ва кормандони дигари рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон Хуршед Шарипов, Беҳрӯз Холмуродов, Нуруллоҳи Ориф, Фарзонаи Умаралӣ, Шаҳло Эшонова, Наҷиба Муродбекова, Хаём Гадоев ва Толиб Фозилов иштироку суханронӣ намуданд. Бахтиёр Қутбиддинов, декани факултети журналистикаи донишгоҳи миллии тоҷикистон, мулоқотро ифтитоҳ бахшида, доир ба рӯзномаи мазкур иброз дошт, ки ин даргоҳ ошиёни парвози қаламкашони ҷавон буду ҳасту мемонад. Миннатпазирем аз аҳли эҷоди рӯзнома, ки ба донишҷӯён аз таҷрибаву майдони амалия беҳтарин гуфтаҳоро иброз доштанд. Мамнунем, ки онҳо имрӯз шавқи шогирдони моро ба эҷод бедор мекунанд. Сипас Шодихони Назар, сармуҳаррири рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон, баромад карда доир ба таърихи 91-солаи рӯзнома, нақши он дар рушди матбуоти тоҷик ва ҷалби навқаламон ба нашрия ибрози назар намуд. Зимни баромадҳои иштирокчиёни дигар таъкид гардид, ки рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон мактаби бузургпарвар ва минбари ягонаи ҷавонони кишвар ба ҳисоб меравад. Он дар тӯли таърихи 91-солаи хеш рисолаташро бечуну чаро иҷро намуда, то имрӯз барои суботи ҷомеаи тоҷикистону баланд бардоштани сатҳи маърифатнокии миллати тоҷик хизматҳои шоёне кардааст. Дар баробари ин рӯзнома барои навқаламони ҷавон мактаби бузурги омӯзанда аст. дар идомаи мулоқот миёни ҳайати эҷодии рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ва донишҷӯёни факултети журналистика суолу ҷавоб сурат гирифт. Аз донишҷӯён даъват ба амал оварда шуд, ки ҷиҳати ворид гардидан ба роҳи журналистика ва дар амал татбиқ намудани донишҳои назариявии хеш бо рӯзномаи мазкур ҳамкорӣ намоянд. Беҳрӯз Холмуродов, Хаём Гадоев, Сайёра Шукурзода барои YouTube канали Ҷавонон ТВ.